ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра хабар дод ки худи ӯ муҳориба зидди Магомед Анкалаевро талаб кард. биёед суханҳои Перейраро гӯш мекунем. аз аввал ман гуфтам ки истироҳат мекунам ва муҳориба намегузаронам, аммо баъд тамринҳоро оғоз кардам ва фаҳмидам ки худро хуб ҳис карда истодам. ман инкишофи хуб дидам. барои ҳамин дарҳол ба менеҷери худ занг зада гуфтам ки моҳи мард бо Анкалаев ҷангидан мехоҳам. Магомед гуфт ки ман коргари UFC-ам ва бо касе ки онҳо хоҳад бо ҳамон меҷангам. барои ҳамин ман муҳориба зидди ӯро талаб кардам ва ба онҳо гуфтам ки кай ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, ҳамин тариқ Перейра ба Магомед гуфтанист ки худи Алекс рақиб ва саҳнаи муҳорибаро интихоб кард, на ин ки UFC. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни сабук UFC Чарлз ду Бронкс Оливейра омода аст ки зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF ҷангад. мо бояд бинем ки кай Ислам баргаштан мехоҳад. агар ки ӯ танҳо дар моҳи октябр баромад кардан хоҳад, пас ман аниқ то он вақт ягон муҳорибаи дигар гузаронидан мехоҳам. барои ҳамин пас чаро ки ман бо Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF наҷангум? мо бо ӯ аллакай як маротиба ҷангида будем, аммо дар аввали муҳориба ман осеб гирифтам ва худро хуб нишон дода натавонистам. ман фикр мекунам ки мо сазоворем ки ин муҳориба баргузор гардад, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, дере нагузашта Макс Холлоуэй ин пешниҳоди Оливейраро қабул карда навишт ки ҳафтаи муҳорибаҳои байналмилалӣ. ҳамин тариқ Холлоуэй розигии худро дар ин муҳориба моҳи июн дар ҳафтаи муҳорибаҳои байналмилалӣ дод. акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. шаби гузашта маълум шуд ки иштирокчиёни турнири UFC 311 чанд килограмм вазн пеш аз муҳориба ва чанд килограмм вазн дар вақти муҳориба доштанд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем ва оғоз мекунем аз Муин ва рақиби ӯ. Муин Ғафуров вазн пеш аз муҳориба 61 кг 680 грамм, ана дар вақти муҳориба бошад 68 кг 850 грамм. рақиби ӯ Риня Накамура пеш аз муҳориба 61 кг 460 грамм, дар вақти муҳориба бошад 67 кг 400 грамм. Мераб Двалишвили пеш аз муҳориба 60 кг 700 грамм, дар вақти муҳориба бошад 71 кг 120 грамм. рақиби ӯ Умар Нурмагомедов пеш аз муҳориба 61 кг 230 грамм, дар вақти муҳориба бошад 71 кг 100 грамм. Ислам Махачев пеш аз муҳориба 70 кг 80 грамм, дар вақти муҳориба бошад 80 кг 730 грамм. рақиби ӯ Ренато Майкано бошад пеш аз муҳориба 70 кг 300 грамм, дар вақти муҳориба бошад 82 кг 460 грамм. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед ҷангваро баъди вазнкашӣ дар як шабонарӯзӣ аз 6 то 12 кг вазн мегиранд. Ислам дар як шабонарӯзӣ 10 кг вазн гирифт, рақиби ӯ бошад 12 кг. Муин Ғафуров 7 кг вазн гирифт, рақиби ӯ бошад 6 кг. ана Мераб ва Умар бошад 11 килограмми вазн гирифта ба муҳориба баромаданд. бо ҳамин дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.